салом алайкум бародарони азиз. Рости гап, ман нами тарзи холӣ кардани бори мошини калони боркаша ми танара ба навор гирифтагим. Мақсад ки чӣ хел ами мошин дар берун, мисол айними берун чӣ хел беста дар кадом ҳолато иҷозата барои борша холӣ кардан, ё ки даруни кабин шуда мақсад кадом кнопкаш роли холӣ кардани мошина бозӣ мекунад. ҳамиёро ман чени мефаҳмидаги худам ба навор гирифтагим барои бародароне ки мақсад ҳавас доранд, дӯст медоранд ки дар ҳамин хел техникаҳо кор кунанд, лекин хай чӣ хеле тасаввурот камтар мисол намефаҳманда. ҳамина мехоҳам ки бинанд. бародаро марҳамат тамошо кунед, манам чени мефаҳмидагим мера ба навор гирифтагим. хай ягон камбудӣ боша бахшиш, чӣ мақсади навиштане ки бошен дар комментари марҳамат бинависен, тамошо кунен. хай мумкин ягон чӣ барои худ бигирен, барои касоне ки хел ҳавас доранд, дӯст медоранд ки мисол бинем ки ҳамин мошин чӣ хел боша холӣ мекунад. марҳамат тамошо кунед дӯстои азиз. дар амони худо бошед. салом алайкум бародарои азиз. чӣ хеле ки мебинед мошин ина рост истодагия дидин. ира мисол шикастагӣ ягон ҳела қатӣ намешавад, мумкин нест холӣ карданаш. рост мемонӣ кӯз ба кабин як бошад. ана ки мисол истодагия барои холӣ кардан аввал мисол мефурои мошина рост мемонӣ. ин ричака поён, инам поёнш кардаги ира поён мекунӣ, падушкора мехамбонӣ. падушкои мошин бояд бихамбанда, пол ни мефурояд аз замин падушка. ина нигоҳ кунед, падушко дар замин фурмадагиянд. ина мошин рост истодагия, мисол кӯз ба кабин ҳама як. мисол баракӣ беста ё ки мумкин неста, да мебояд рост монӣ. хай агар крайни случай ягон маҷбур нашавед, шикастагӣ холӣ кардан мумкин неста. хоб падушкора фуровардем, ана ки ҳозир бора ай даруни кабин нишон медем чӣ кор мекунем. дӯстои азиз, ина даруни кабин ҳозир падушкара фуровардем, мо бояд ки ҳозир бора холӣ кунем. чӣ кор кардан дар кор? муфта меҷиқем, муфта ки ҷиқидем бародаро, ина инҷа кнопкаи эншай, инаҳа ин хеле суратак дорад, байнашда кли дидин. ҳамаи баъзе мошинода мумкин бод як хел рисункаран бошта бошад. муфта ҷиқидем, ира меҷиқем гирён мешава. уже эншай мо ключат шид, гирён шид, барои бора холӣ кардан мақсад тайёр ада мошин. баъзеҳо ира насос мегӯянд, мисол баъзеҳо эншаш мегӯянд, ҳар хел ном дорад. ана ки барои муфта полин ҳуй мекунем, мошин тайёр шид барои холӣ кардан. ана бародарон ҷа як скорости дигар дорад, нигоҳ кунед. диёра мебинем. инро мекашем, болои ҳуч мекунем. ина болош кардем, ҳамон рӯз мекунам. инҷа ки рӯз кард, ҳамон падёмне ки хестан мегирад. фаҳмидед? ина падёми хестан гирифт. просто камтара газа зиёд мекунед, тамом камака газа зиёд мекунед ки барои мисол насоса зур наёяд. намехе поли мехезад дар осмон, холӣ мешавад. якнда силиндр хестеста кабин чи густати. мускореси ки зиёд мекунай намия мебардорад, бардоштани масаламу чи намия болош карди мебардора, поёнш карди мехамбона. тамом оз бардошташ меем эншара мекишем. аввал муфта меҷиқим, эншара мекишем. хоб алан ки бародаро нигоҳ кунем, мисол ки намиҷа мо бояд ки оҳиста оҳиста инҷа кӯз бардоштагия рӯшника ҳуй мекунем, оҳиста оҳиста мошина пеш мебарем, оҳиста оҳиста мисол надавада, оҳиста оҳиста талчок нахӯра, бояд хел оҳиста оҳиста. мисол ина бор холӣ шидан гирифт, мега полни бор холӣ меша, як 50 тонн зиёд аҷа. тамом ина бор холӣ шид. ана дӯстои азиз, оз даруни кӯза мебинем ку ях кардаги неста, чӣ хеле ҳамаш рехта ё не? ялтас мекунад, ҳама рехта 100% тамом. мехамбонем иншоаллоҳ айфай кор мешем бо. мехай бародарон инҷа ҷой бор холӣ кунем ай. о, ба не хел.
ана дӯстон азиз нигаҳ замира поён мекунем мегам поёнш мекашимш мекашиш мегам мекашиш баъд поён мекунӣ барои замоқ мешавад мекашӣ поён мекунӣ тамом кӯз мехамба полни хамбидан мегира дар замин ки фурмад на полни уже фурмадестай фурмад ки халоси дар замин ана коз чикор кардан дар кор бояд ки мо падушкора бардорем падушкара ин барои падушкора бардоштану фаровардан чӣ хеле гуфтам ку ана коз ира мо аввал боло мекунем ису ихел кардем падушко мехезанд нигah падушко баланд шидесан диде нигah поли баланд мешаванд ама диққатаги ва ама чишон рост мешавада рост кишид тамом бо мёира да ҳамун мобайнда ки мунди рабочий положение мешавад аввал ям метои баландш падушко ям мехеза фаҳмиди баъд бо мехамуни дар ҷо мобайн мемеш дар рабочий режим мемеш рабочий режимш мобайна тамом амихе места тамом ҳай мекунем падушко ама ҷош нагирифтам бародари мо узбек ҳай ба фикрам гап нест давай